در موج برنامه اطلاعاتی خبر. президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо президенти ҷумҳурии ӯзбекистон мулоқот карданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар нишасти 16-уми сарони давлатҳои созмони ҳамкории иқтисодӣ иштирок намуданд. ҳайати думаи давлатии Русия дар душанбе мушкилоти муҳоҷирони кориро баррасӣ кард. таҷлили рӯзи кормандони милитсия дар шаҳри Панҷакент. аввалин барф дар Тоҷикистон. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Тошканд дар ҳошияи саммити 16-уми созмони ҳамкории иқтисодӣ бо президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев мулоқот намуданд. ҷонибҳо зимни мулоқот масоили рушду густариши ҳамкориро дар соҳаҳои сиёсӣ, тиҷоратию иқтисодӣ, саноат, энергетика ва фарҳангию гуманитарӣ муҳокима намуданд. изҳори умед карда шуд ки ташрифи давлати президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ки соли оянда дар назар аст ба инкишофи минбаъдаи робитаҳои ду давлат ва ба сатҳи иттифоқчӣ баровардани муносибатҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон мусоидати муассир хоҳад намуд. ҷонибҳо барои дар доираи ин сафар баргузор намудани силсилаи чорабиниҳо аз қабили форуми тиҷоратию иқтисодӣ ва сармоягузорӣ, форуми олимон, ҷавонон, мулоқоти занони пешсаф, шоми дӯстӣ, намоиши муштараки маҳсулот ва чорабиниҳои варзишӣ ба мувофиқа расиданд. зимни суҳбат сарони давлатҳо ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ гуфтугӯи судманд анҷом доданд. хабар медиҳад Амид Ховар. дар пойтахти ҷумҳурии Ӯзбекистон шаҳри Тошканд саммити 16-уми созмони ҳамкории иқтисодӣ баргузор гардид ки дар кори он президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирок ва суханронӣ карданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суханронӣ ба президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев барои меҳмоннавозии анъанавӣ ва ташкили баргузории саммит дар сатҳи баланд изҳори сипос намуда, сарвари давлати мизбони чорабиниро ба муносибати раиси иҷлосии 16-уми созмони ҳамкории иқтисодӣ интихоб шуданашон самимона шодбош гуфтанд. ҳамзамон ба саъю талошҳои раиси ҷониби Туркманистон таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Туркманистон муҳтарам Сердар Бердимуҳаммедов доир ба татбиқи қарорҳои саммити гузашта баҳои баланд дода шуд. ҳамчунин президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла густариши робитаҳои байни ҳамдигарӣ ҷиҳати ташкили низомҳои мусоиди ҳамкорӣ дар тамоми бахшҳои иқтисодиёт, зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир, кӯмаки ҳамаҷониба ба давлатҳои аъзои созмон ки роҳи баромади баҳрӣ надоранд, ташкили робитаҳои мустаҳками нақлиётии дохили минтақавӣ ва байниминтақавӣ, истеҳсол ва коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, баланд бардоштани маҳсулнокӣ ва ҳосилнокӣ дар соҳаи кишоварзӣ ҳамчун ҷузъи муҳими амнияти озуқавории минтақа ва истифодаи манбаъҳои иқтидорӣ барқароршавандаро ки ҳамчун яке аз ҷузъҳои асосии рушди иқтисодӣ сабз маҳсуб мешаванд, пешниҳодҳои асоснок намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба котиботи созмони ҳамкории иқтисодӣ бо пешниҳоди таҳлили ҳамаҷонибаи вазъият ва дурнамои ҳамкорӣ дар тамоми соҳаҳо бо мақсади рушди минбаъдаи он дар тамоми соҳаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо муроҷиат карданд. дар хотима сарвари давлати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷумҳурии Озарбойҷонро бо анҷоми муваффақонаи раёсати он дар созмони ҳамкории иқтисодӣ табрик намуда, ба ҷумҳурии Исломии Эрон дар иртибот ба қабули раёсат дар ин созмон муваффақият таманно намуданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. намояндагони Тоҷикистону Русия дар душанбе масоили мухталифи муҳоҷиратро баррасӣ карданд. ҳайати думаи давлатии Русия бо вакилони парлумони Тоҷикистон чанд мавзӯи муҳимро баррасӣ мекунанд ки яке аз онҳо бо кор таъмин кардани муҳоҷирон мебошад. дар ин бора Леонид Калашников, раиси кумитаи думаи давлатии Русия дар умури иттиҳоди давлатҳои мустақил ба Спутник Тоҷикистон хабар дод. ӯ тавзеҳ дод ки вакилони думаи давлатии Русия барои баррасии масъалаи мураккаби муҳоҷират вориди пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шуданд. он чизеро ки ба касе писанд нест муҳокима хоҳем кард ки дар он ҷо бояд чораҳои муайян андешида шаванд. дар ин ҷо мо дар сафи пеш ҳастем ва дар Русия ҳамзамон баъзан мақомоти иҷроияи худро маҷбур мекунем ки ин масъалаҳоро ҳал кунанд. шаҳрдод вакил. ёдрас мешавем ки қаблан Тоҷикистон созишномаи ҳамкорӣ дар заминаи мусоидат ба шуғли аҳолӣ дар кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақилиро ба тасвиб расонид. созишномаи байни кишварҳои муштаракулманофеъ ташкили бозори
бозори умумии меҳнат, ҳамчунин таҳия ва татбиқи низоми ҷалби муташаккили муҳоҷирон, мубориза бо муҳоҷирони ғайриқонунӣ ва афзоиши ҳаракати захираҳои меҳнатиро пешбинӣ мекунад. иттилоъ медиҳад Спутник Тоҷикистон. ба муносибати рӯзи кормандони милитсия дар коҳи фарҳанги шаҳри Панҷакент бо иштироки собиқадорон ва ҳайати шахсии шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри Панҷакент, роҳбарони корхонаи муассисаҳо, ҷавонон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни табрикоти собиқадорон ва кормандони милитсия зикр намуд, ки нерӯ ва иқтидори низомии мақомоти корҳои дохилӣ сол ба сол афзуда, сатҳи дониш ва малакаи касбии кормандон боло меравад ва дар ин замина ҷавобан ба дастгириҳо ва таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбарияти олии кишвар, кормандони мақомоти дохила аз ҷумла афсарону кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент дар вазъи мураккаби сиёсии минтақа ва ҷаҳон, афзудани хатари терроризму экстремизм, вазифаҳои хидматии худро бо камоли кордонӣ ва эҳсоси масъулияти баланди касбӣ ба ҷо меоранд. дар суханронии сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Шӯҳрат Анварзода аз роҳи тайнамудаи милитсияи тоҷик саҳми он дар барқарор намудани сохти конститутсионӣ, риояи қонуният ва тартиботи ҷамъиятӣ ёдоварӣ карда шуд. дар ҷамъомад ба як гурӯҳ кормандони милитсия рутбаҳои навбатии хидматӣ дода бо ифтихорномаи вазорати корҳои дохила, сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр сарфароз карда шуданд. барномаи ҳунарии санъаткорони бахши фарҳанги шаҳр, ки ба иштирокчиёни ҷамъомад мансур гардид, аз сурудҳои ватандӯстона ва рақсҳои ҷолиб мураттаб гардида буд. деҳаи каҷровути ноҳияи деваштечи вилояти Суғд зери барф монд. Тоҷикистониён баъд аз муддати тӯлонӣ имкони тамошои манзараи зимистониро пайдо карданд. тоҷикистониён дар нимароҳаи таҷлили соли нав ҳастанд, зеро дар деҳаи Каҷровут дар ноҳияи Деваштич аллакай барф борид. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. дар мавҷ барномаи иттилоъотии хабар.